қоидаe ҳаст ки қабл аз баромад дар консерту чорабиниҳои фарҳангӣ сарояндагон чанд соат дар танҳоӣ суруд замзама мекунанд. Бо ҳамин тарз онҳо ҳаяҷонро бартарафу қудрату тавоноии садои худро зоҳир месозанд. Лауреати озмунҳои зиёди байналмилалӣ, солисткаи операи театри калони давлатии академияи ҷумҳурии Беларус Ирина Лой, ки маротибаи аввал аст дар Тоҷикистон барномаи ҳунарияшро пешниҳод мекунад, қабл аз консерт ҳамин гуна машқу тамрин дошт ва бо омодагии ҷиддӣ ба саҳна баромад. Ирина мегӯяд барои пешниҳоди ин барнома хеле кӯшиш намудааст. Муддати зиёд дар якҷоягӣ бо масъулини театри давлатии опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ сурудҳоро барои ин консерт интихоб намуданд, то барномаи тамошобобу фараҳбахшро намоиш диҳанд. Это мой первый концерт в Республике Таджикистан, поэтому мне, конечно, хотелось бы представить самые яркие и знаменитые произведения мировой оперы, такие как «Молитва Тоски», «Песня к луне», «Русалки», «Дворжака» из оперы «Русалка». Знаменитые дуэты вердиевские, конечно, сцену и арию «Травиаты». Вальс Джульетты, с него всегда приятно начинать. Вот, и много других известных произведений. Ирина барномаҳои консертиашро дар ватанаш Беларус қариб ки ёд надорад, чаро ки ӯ пайваста дар сафарҳои ҳунарӣ аст ва дар мамлакатҳои гуногуни дунё аз ҷумла Аврупои ғарбӣ ҳунарнамоӣ мекунад. Аз аввалин барномаи консертиаш, ки дар пойтахти Австрия шаҳри Вена доир гашта буд, бо хушҳолӣ ёд меорад. Вале феълан мегӯяд ки мафтуни кишвари мо Тоҷикистон гаштааст ва мехоҳад дар оянда фаъолияташро дар ҳамин ҷо идома диҳад. Мне хотелось бы связать с вашей страной. Меня восхищают люди здесь. Это большая редкость. Я много путешествовала, и во всех странах есть замечательные люди, прекрасные музыканты. Но Таджикистан меня полностью покорил. И сам театр, и руководство театра, и мои коллеги. Все это заставляет меня хотеть здесь работать и дальше. санъатшиносон мегӯянд ки Ирина Лой маҳорати баланди ҳунарӣ дорад ва аз нозукиҳои опера бархурдор аст. Бо омаданаш ба Тоҷикистон дар саҳнаи операи тоҷик навгониҳоро пешгӯӣ мекунанд. овози бозеб, техникаи олиҷаноб, шираи овози хушрӯ, ин ҳамаи ин чизҳо имконият медиҳад ки мо дар репертуари худ ин ҳофизро, ин сопраноро, ки овози сопрано дорад, истифода барем ва беҳтарин ролҳоро, беҳтарин нақшҳоро ба он кас спорем. дар барномаи консерти инчунин ҳунарпешаи хизматнишондодаи Тоҷикистон Сайфулло Юсуфов ва солиси опера Манучей Раҳмонов иштирок намуданд. Арияҳо аз операҳои Ромео ва Ҷулиетта, Травиата, Аида, Тоска, Русалка, Дон Карлос, Трабадур ва дигарон дар ин консерт садо доданд.